мусобиқаи кушоди шаҳри душанбе оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ аз санаи 11 марти соли ҷорӣ оғоз гардида тӯли 3 рӯз идома хоҳад кард. макони баргузории ин чорабинӣ бо шукӯҳ маҷмӯаи варзишии кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон интихоб гардид. масъулин ба андешае омаданд ки чорабиниро дар ду сину сол ба роҳ монанд 18-20 ва ҷамъи 20. гузоштани ду ҳашкунҷа дар маркази майдон ин ба ду гурӯҳ ҷудо намудани сину солро мемонд. сатҳи баргузории мусобиқа аллакай аз рӯзи аввал аён буд. таҷҳизоти муосир, гурӯҳи наворбардорони касбӣ аз ширкати ҳаматарафа лайф ба низом даровардани тартиботи ҷамъиятӣ аз ҷониби гурӯҳи паҳлавон ки федератсияи таҷмаф қаблан ин ҳама ҷузъиётро ба нақша гирифта буд. ҳар ду ҳашкунҷа тариқи камераҳои замонавӣ навз гардида дӯстдорони муҳорибаҳои омехта имкон доштанд бо сифати аъло тариқи сомонаи ютуб таҷмаф ба таври зинда дилхоҳ рақобати ҷолибро тамошо намоянд. маросими вазнсанҷӣ шурӯъ гардиду варзишгарон бо рақибони худ ошно шуданд. раиси федератсияи таҷмаф Даврон Ҷураев ғайричашмдошти тамоми иштирокчиёни мусобиқа маросими қуръакаширо тариқи компютер ба роҳ монд. яъне маросими қуръакашӣ тариқи лайв дар ҳузури варзишгарон ва тамоми иштирокчиёни мусобиқа гузаронида шуда ин усул бори нахуст дар таърихи варзиши меҳан санҷида шуд. бешубҳа ин рӯзи таърихие хоҳад буд барои фардои варзиши меҳан. бо пахши тӯбмача дар мадди аввал шафофият ва баъдан сарфаи вақт яке аз бартариятҳои ин система ба шумор меравад ва минбаъд низ ин иқдом давом меёбад. маросими кушодашавии ин сабқатро намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии мамлакат ва дигар меҳмонони муаззаф ҳамроҳӣ карда ба варзишгарон барору комёбиҳо таманно намуданд. пас аз садо додани суруди тақдирсоз, раиси федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии шаҳри душанбе Фарҳод Муртазоев ба ин чорабинӣ ҳусни оғоз бахшид. барои боз ҳам шаффоф ба роҳ мондани мусобиқа довари дараҷаи байналмилалӣ аз ҷумҳурии Беларусия Олег Миляков ҳамчун сардовари мусобиқот даъват карда шуд. Я всегда рад сотрудничеству с организацией Таджмаф. Здорово, что приглашаете. Мне нравится у вас. Нравится организация, нравится ваше гостеприимство, нравится страна. Я очень сильно поменял впечатление, потому что раньше я вообще ничего не знал. И теперь вижу красоты природы, вижу доброжелательность и радушие людей. Поэтому я только рад буду, если меня будут приглашать на эти соревнования, и всегда с удовольствием приеду. мастер-класси ин коршиноси пуртаҷриба касбияти доварони моро боло бурд. ба иттилои доварони тоҷик, дар ҳолати бештар ба роҳ мондани ин гуна фаҳмондадиҳиҳо малакаи мо низ васеъ хоҳад гардид. чемпионати вилояти суд Олег Миляков ба мо ба Тоҷикистон ташриф овард ва бо ёрии дастгириҳои ӯ ки аз семинарҳои ва бо маслиҳатҳои ӯ мо бениҳоят таҷрибаи ғалиб пайдо кардем. аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ 34 даста ба ҳам омада барои баромадан ба финал рақобат намуданд. беш аз 200 варзишгар бо пероҳанҳои якранг дохили ҳашкунҷа мешуданду яке ғолиб омада ҳарифи навбатиро интизор мешуд. нафари мағлуб шуда дар қатори тамошобинон чорабиниро мухлисӣ мекард. миёни мухлисон варзишгарони номовари меҳанро пайдо кардему бо онҳо низ суҳбат намудем. мо дар чандин давлатҳо низ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ низ дар чорабиниҳо иштирок кардагем, дар чемпионати осиё, дар чемпионати ҷаҳон низ иштирок кардагем. айни ҳол мо мебинем ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамон чорабиное ки дар дигар давлатҳо баргузор мегирд, дар тоҷикистони морам таҳти роҳбарии асосгузори ваҳдати миллии пешвои миллат инчунин чорабиниҳо низ пеш рафтистанд, тараққӣ кардистанд. аз ҷумла федератсияи таҷмаф сатҳи баргузории мусобиқаро чӣ гуна баҳо медиҳед? сатҳи баргузории мусобиқа хеле дараҷаи байналмилалӣ аст. чизе ки ман дар инҷа дида истодам ва дар хориҷа медидам он қадар фарқияте надорад. баробар гӯем ҳам хато намекунем. кадом даста ба фикри шумо имрӯз хуб баромад карда истодааст? дастаи шаҳри душанбе. мо хеле шодем ки ҳамқа мусобиқаҳои ба сатҳи баланд баргузор гашта истодааст дар ҷумҳурӣ. соли 2019 ба фикрим таҷмаф ки аввал бор шуда буд, мо омада будем хела бигӯем варзишгаро кам баромад мекарданд. аз
аз соли 2019 то ин ҷониб беҳад варзишгаро бисёр шуданд аз сатҳе ки мусобиқа худаш дар сатҳи байналмилалӣ аст иҷо талабгоршам бисёр шуда истодааст беҳтарин мусобиқа варзишгарон низ хуб иштирок карданд ки то ки онҳо дар ин ҷо барома кунанд таҷрибаи онҳо баланд шавад ва дар дигар давлатҳо низ барома карда парчами тоҷикистонро низ дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоранд. аз клуби шумо чӣ нафар омаданд? ҳозир 4 нафаранд 3 нафарашон дар сборни дар шаҳри баҳрайн ҳастанд. дар қатори гуфтаҳои меҳмонон варзишгарон ҳам ҳамфикр буданд. сатҳи баргузории ин чорабинӣ аз дигар чорабиниҳое ки дар душанбе мегузаранд чӣ гуна аст? беҳтарин дар тоҷикистон якум бор аст ки ин хел мусобиқаи хубу ҳаматарафа мегузарад. беҳтарин федератсия барои мо навҷавонон мебошад ки моро ба чунин мусобиқаҳо даъват мекунанд, мо иштирок мекунем. برای من خیلی خوب است برایش که این هم دستگیری میکند و قانون خودش خوب میباشد. در مسابقه‌های جهانی وجه فرقیت ندارد. با سرداری دارون جرای مسابقه‌های تجمع رنگ جهانی رفته است. фикри шумо ҳамчун мураббӣ ва ҳамчун варзишгар чӣ бартарӣ дорад ин федератсия нисбат ба дигар федератсияҳои? дастгириш хубтара беҳтара мо ҳазор бор миннатдорӣ худам моро ба ин федератсия мерасонем. баҳои нафароне ки дар варзиш ҳастанд барои мо як нақши калонро мебозад ва як роҳнамо аст ки мо дуруст рафта истодем ё не. мо мехоҳем дар 3 сола 5 солаи меомад як ҷои муайяни намоёнро дар арсаи байналмилалӣ сазовор гардем ва мехоҳем ки ҳатто беҳтарин дастаи ҷаҳон шавем. баъд аз фосилаи серӯза аз миёни 200 варзишгар беҳтаринҳо ба финали сабқати мазкур роҳ ёфта ҷуфт исмашон дар табло навишта шуд. ҳамакнун кори доварони моро коршиноси хориҷӣ чунин баҳо дод. Вижу, как они стали работать более уверенно. Бывают ситуации как сложные, нетипичные, но в целом, опять же, то есть вижу прогресс в работе судейской бригады. ду довари федератсияи санъати муҳорибаи омӯхтаи ҷумҳурии тоҷикистон ба шаҳри абудаби аз ҷониби федератсия равон карда шуд ки дар он ҷо дар курс семинари доварон иштирок намудем таҳти роҳбарии Марк Годар, довари дараҷаи байналмилалӣ экстра класс ва дар он ҷо мо бо ҳамроҳии Олег Гришин ки довари тоҷик мебошад дар он ҷо сазовори сертификати довари дараҷаи байналмилалӣ аз федератсияи IMAF сазовор шудем. Еще на подходе много талантливых ребят, которые смогут усилить этот корпус судейский. В целом доволен. Хорошая работа. соат бо вақти душанбе анқариб рӯи 16 бегоҳ кор мекард. акнун дар маркази майдон як ҳашкунҷа гузошта шуд ва ровии барномаи имшаба бори дигар аз гузаштаи таърихи ин федератсия ҳад заду варзишгаронро як ба майдон даъват намуд. миёни мухлисони ин риштаи варзиш гулдухтарони хориҷиро низ дидем ки сабаби омаданашонро ба мо қисса намуданд. Матова Айзада. Да, я впервые на таком мероприятии, и мне очень сильно понравилось. Нас пригласил друг. Неожиданно. Таджикские спортсмены очень понравились, очень выступают качественно. Видно, что долго готовились к бою. Так как мы впервые на таком мероприятии, впервые видим бой вживую, с одной стороны, показалось, что вначале страшно, но очень захватывающе, очень интересно, и такой азарт появляется. Мы тренируемся, у нас есть тренер по боксу в зале, но это просто непрофессионально, чисто для себя. Вообще я сама лично за все вот эти вот 3 дня поняла, что я очень сильно начала уважать именно спортсменов, потому что мы ходим в зал, и там тренируются также спортсмены, и я увидела, сколько они тратят сил, сколько ресурсов, и я просто смотрю, и я в шоке. нафарони махсус барои омода намудани роликҳои тарғиботӣ ба таври фаврӣ дар макони баргузории мусобиқа ҷидду ҷаҳд дошта кори онҳо дар ин ҷо дар назаррас буд. ролики навбатиашон оид ба иштироки варзишгарон аз чемпионати ҷаҳон буд. ёдовар мешавем ки варзишгарони федератсияи таҷмаф дар чемпионати ҷаҳон абудаби 2021 ширкат намуда соҳиби 7 медал, 1 тилло, 3 нуқра ва 3 биринҷа гардиданд. ин натиҷаро рекордӣ ҳам гӯем хато намекунем, зеро варзишгарони тоҷик дар байни 60 давлати сайёра зинаи 4-умро касб карданд. ҳамзамон дар ҷанбаси солонаи федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехта IMAF таҷмаф соҳиби 2 ҷоиза гардид, аз ҷумла барои рушди бесобиқа ва беҳтарин варзишгар дар байни ҷавонон.
ҳамин тариқ барои боз ҳам баланд намудани рӯҳияи варзишгарон аз ҷониби раиси федератсия Даврон Ҷураев тӯҳфаҳои пулӣ ба сегунаи зинаи сеюм 10 000 сомонӣ, ба сегунаи мақоми дуюм 30 000 сомонӣ ва ба барандаи медали тилло Асадбек Манонов 50 000 сомонӣ ҳадя гардид. беҳад миннатдорем ки ҳамин хел дастгирӣ мекунанд бачаҳоро ки парчамбардори миллат мешаванд. миннатдорем. сатҳи федератсияи таҷмаф беҳад зур дар сатҳи байналмилалӣ қарор дорад. миннатдорем ки дастгирӣ мекунанд шогирдони моро. роҳбарияти федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тӯли 3 соли фаъолият ба пешравиҳои хуб ноил гардид. пас аз чемпионати ҷаҳон занги навбатӣ ба федератсияи таҷмаф аз давлати шоҳигарии Баҳрайн буд. ба рақобатҳои ҷоми ҷаҳон танҳо 8 тими беҳтарини олам даъват мегардад. ҷоиза пулӣ $250 000 амрикоӣ. тими мунтахаб дар ҳайати 12 нафар бо умеди музаффарият раҳ сӯи Баҳрайн гирифтанд. дар маросими қуръакашӣ тақдир мизбононро ба мо варақ зад ва дар сабқати аввал бо натиҷаи 7-2 ноком гаштем. Fighting out of the red corner and representing Tajikistan, Akrom Uzakov! Федерацию ММА Таджикистана ждет большое будущее, если развитие ее продолжится в том же ключе и с той же энергией, которую вкладывают в нее организаторы. дар оянд мо мехоҳем ки дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ зиёдтар иштирок кунем, чунки соли 2021 инчунин аввали соли 2022 мо як таҷрибаи бузург гирифтем омӯхтем аз лиҳозе ки мо зиёда бо 20 давлати ҷаҳон рақобат бурдем ва дар аксарияти ҳолатҳо ғолиб омадем ва ин шаҳодати онро медиҳад ки мо бо роҳи рост рафта истодем ва мактаби варзишии муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон дар сатҳи хуб мебошад. федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар федератсияҳои миллии кишвар аз ҷумла федератсияи футбол, ҷудо, теннис, гӯштини миллӣ ва самбо беҳтарин ниҳоди варзишии соли 2021 эътироф гардид. ақрабаки соат рӯи 21 шаб ҳаракат мекард. вазнҳои муқаррар гардида ки 7 миллиони ҷавонон ва 8 миллиони калонсолон буд шумораашон поён меомад. дар анҷоми мусобиқа беҳтарин варзишгарон аз рӯи номинатсияҳои гуногун интихоб шуда ба ҷоизаҳои пулӣ сарфароз гаштанд. кумитаи тадорукот дар маҷмӯъ дигар варзишгаронеро ки бо кадом як усуле ҳам фарқкунанда буданд шомили беҳтаринҳо намуда ба ҳар кадоме вобаста аз сатҳи ҳунарнамоӣ тӯҳфаҳои пулӣ тақдим намуд. ин ҳама қадрдонӣ ба хотири таъсиси як тими мукаммал аст ки имконияти муаррифии кишварро дар ҳашткунҷаҳои ҷаҳонӣ дошта бошад. ин чорабинии варзишӣ дар хотираҳои варзишгарони меҳан ва дар маҷмӯъ тамоми иштирокчиёни мусобиқа чун як саҳифаи дурахшоне сабт хоҳад шуд. федератсияҳои варзишии мамлакат низ рӯз то рӯз сатҳи баргузории мусобиқаҳоро беҳтар менамояд. ба хотири беҳтарин варзишгарон камари ҳимат бастааст Даврон Ҷураев. агар федератсияи таҷмаф ин чорабиниро дар чунин сатҳ баргузор намуд, пас мусобиқоти навбатӣ чӣ гуна сурат мегирад? чунон ки мегӯянд довари ҳама чиз вақт аст. من جامعه